Ой Холдорбой. Лабай, лабай бачам. О ҳасти хонада. Аҳа, хонадам, биё бачам, биё ки ту? Баё, нашохтӣ. Биё бачам, биё бачам. Ой Холдорбой, ассалому алайкум. Салом алайкум. Хуб, саломатӣ хубай. Ҳама тинч, кор бора хуб. Худо ба шукр. Аҳлу байт ҳама гала гудак ҳама соза ё хе? Ҳама созу. Кам кам ҳами зиндагӣ вазбин. Бачам ҳоли зиндагӣ табара мушкил шуда мерава, ҳоли зиндагӣ худат табара ҳоли мушкил шуда мерава. Ҳо ака кам кам зиндагӣ вазбин, гуфтам ҳам харабати бирем ака к. Я шоха шапа ягон чи бигирем биёрем ака харабати ака бирем як ку. А хара мегӯй. Умед ҷон. О Умед ҷон, а хара биёре. Хара биёре як кашда бутеҳа. Биёр хара кашда бутеҳ барова корша буд кунаҳа. Ҳазор раҳмат, ҳазор. Дадар якаш кора буд кади бо гирифтар сақ саломат хара. Ҳо, миёр, ман берам. А кора буд кади бо сақ саломат гирифтар хара. Майли, хо. Дӯстони азиз, шахсоне мехоҳанд, ки аз Москва ва Московская область ва Санкт-Петербург ба Тоҷикистон бор равон кунанд, марҳамат, мо ба шумо тавсия медиҳем компания Акай Бахтиёр ва Абдуҷаббор. Ин бародаро таҷрибаи кории 10сола доранд. Борҳои шуморо бо кафолат бурда мерасонанд. Марҳамат, истифода баред аз хизматрасонӣ. Аз номи канали Бобои Холдорбой гап занед, боз барои шумо арзон мекунад. Ине дӯстони азиз, боз ногуфта намонад, такси границам ҳастай, одами боваринокай ака Исматуллоҷонай. Марҳамат кардин рақамҳошонда занг бизанед аз номи канали мо. Соқ саломат ба хости Худо бурда меёратона. Марҳамат кард занг занед. Лабай, лабай. Ҳасти хонада. Ҳа хонадум, биё, биё. Биё ки ту биё. Биё ҳамсоя эл биё. Ассалому алайкум. Бой Холдорбой хуб Ассалому алайкум. Худаш нағз соза, тинҷи саломатия хубай. Соз, соз. Ба хар да омадия? Ох, ҳам хар. Қишлоқ да об набромада, сакутуна ду фалак об биёрмай дайро. Об биёр я. Майли. Умедҷон. О Умедҷон. О лабай, лабай. О хонаду биё бача. Биё. Ке ту биё. Биё, биё бача. Соз бой Холдорбой ҳамсоя. Салом алайкум. Соз, тинч, кор хуб. Меша. Меша, худат созӣ, тинҷи Соз, соз, соз. Раҳмат, гуфтум ҳам хара. Хара мегӯй. А Худо бигирад та қурғон кегир ахи, то дута зан гирифтан ахи, мебури я хар бигири ахи.